ассалому алайкум дӯстони азиз, умед дорам ки тансиҳату хунобуд ҳастед ва оғоз мекунем имрӯза видеора. ҳозир мехоҳам барои шумо паплинои туркиро нишон диҳам. И гулои нав омадиянд ва хостам барои шумо як бор нишон дода дар борашон гап занам. Ино нархошон 700-750 сомонай. Барои ки ҷа ду намуд сангай, санги майда дораву санги дизайни калонтар дора. Марҳамат, кадомеш ки дар кор бошад шумо нависед. Доставка дорем. И видеоро ман аз корвон тарафи пажарка якум дарвоза дуюм ряд ба навор гирифтагӣ ҳастам. Метавонед омада худи шумо аз наздик бинед, нархошона мисол пурсон шавед ва агар арзонтар ёфтед аз ӯ ҷоя харидорӣ намоед. Инаи дутаи аввалаш 1000 сомониянд, дигарош боша 700 сомон, 750 сомон. И вобаста аз рӯи ами санг нархгузорӣ шудагӣ ҳаст. Марҳамат, беҳад хушрӯанд. 3 моҳ пеш видеода ман ами 700 сомонҳоро нишон дода будам. Вақт фақат 2 дона буд. ҳозир боша новинкаош омада, хостам ба шумо пурратар нишон диҳам. Ана ин намуд гулорам бинед. И гуло нусхаҳои ваян. ҳозир дар охири видео пурратар бо нишоншон метавонам. Ваё нусхаҳои чорни принц буданд. Ана ин намуд ваёям гулоям нав омадагиай. Паплинои туркӣ 370 сомон 3 метраш, сангои дизайнер. Марҳамат, тамошо кунед. Агар маъқул шид метавонед дархост кунед. мо ба Русия равон мекунем. Ина ин намудаш 320 сомон. баъди тарафаш бо ҳаст 270 сомону дигар. Иношон сангои дождикан, сангча доранд. Касоне ки мехоҳанд бе санг харидорӣ кунанд, пас анами ҳамино қариб доранд бе сангош. иҷа нархҳои бе сангша гуфтагӣ нестай. шумо бо агар бе санг гирифтанӣ бошед, ман рафта бо аниқ мекунам, ба ман нависед. аниқ мекунам ки бе сангаш чанд сумай. ина ин тараф ҳамаш 270-280 сомониянд. сангчадоро паплинои хушрӯанд туркиянд. ана ин намудаш бошад 380 сомонай санги дизайн. аз и бисёр харидагӣ буданд. 1-2 моҳ пеш вақте ман видео карда будам, аз и рангоша хушрӯ харидам. баъд ҳастан амин намуд тигр 500 сомон. ҳозир фақат 2 донаш мондай. и санги беҳад зиёд дора. дӯстони азиз, и тарафам ам хел на марҳамат розвеш 270 буд, иш 370 санги дизайнерский хучон тоза паплинои туркӣ. имрӯза видеои мо ҳамаш паплинои туркиянд. анами гулоям новинка, ёям набдан ва чӣ тавре ки дида истодаед, бори навда омадиянд. анаи кабуд якта мондагиай 380 сомон санги дизайнерӣ. ин тараф ҳамаш ам хеле 370-380 сомон сангои дизайнерскишон. анаи гирбишиноша бинед. ба ман шахсан беҳад маъқулай ами гирбишиношон, барое ки сифатошон аҷоиб хушрӯвай. хучонам 400 сомониянд. нигоҳ кунед, сангои дизайнерӣ дора. ам тигршам вая гирбишинай сафедаш. ай тарафаш боша паплина, ина савс, фиолетовый, серый ваёш паплинан. уво 370 сомиянд паплинош. на марҳамат, бинед инаи тигриёш чӣ қадр рангои хушрӯ доранд. 380 будай санги дизайн. баъд ҳаст аз анаи намудо. инош 420 сомонанд. нархи ами як либосворишон. ами видеода кадом материалеро ки дида истодаед ва ман нархошона гуфта истодам, ино нархи як либосша дар назар дорум. баъд ҳаст анаи фиолетовый юнаи сиёҳ ё 450 сомӣ 3 намуд 4 намудона савзашкати. ин тараф боша 380-400 сомон сангои дизайнерский аз анами коричневый сар карда. ин тарафа бинед чӣ қадар рангои хушрӯ дора. 380-400 сомон. и вобаста аз сангаш нархош фарқ мекунад. марҳамат, беҳад рангои хушрӯ. ино нусхаҳои доингшам баромадагиай. нусхаҳои доингш мумкин ки 170 амиқа боша, агар хато накунам. вале ино ҳамаш турецкии тозаянд. ҳами контейнере ки ман ба навор гирифтагӣ ҳастам, ҳама паплиношон туркиянд. сифатҳои беҳад хушрӯ. ина марҳамат, инаи гулои нав 490 сомон, як либосвориш, рангои хушрӯ. гулои новинка.
ана ино чорни принцай нусхои чорни принц иам 490 сомон як либосвориш иё новинкаян. ана ряди болора тамошо кунед. И паплино ҳамаш 270 сомонӣ. марҳамат метавонед тамошо кунед, интихоб кунед ва нависед. бесангам хоҳед, бесангам ҳастай. ино ҳамаш сангдороян, сангои дождикан. 280 будай бахшиш. анам хел инора мешуви чӣ намешаванд. ами туркиё рости гап сифатошон аҷоиб хушруванд. хичонам паплинои ғавсакан. баъзе инами паплинои ами ваяку ҳатто дар зимистон пӯшида мешава. паплинои туркӣ баъзе ваёш ғавса шерст баринай. шумо нависед агарам хел паплини ғавс дар кор бошад шерст баринош вай мекунем. омадааст масурат гирифта ба шумо мепартом. инош бошад анам хегло 370 ё 380 сомонай. ино нусхаи доингшам ҳастай. худаш нусхаи доингш худаш ҳози амира 200 чанд сум шидагиай. 250 сум фурӯхтесиян, чанд сум фурӯхтесиян. аввалда арзон буд. баъд ки диданд ки нусхаи туркиш ҳаст дигар ваям нархша баланд бардоштанд. бовар кунед беҳад хушрӯ мехаранд. ранги кабуча иҷада бошоин ино ҳамаш ваян нусхаи туркиш, туркиёи тоза ҳаст. инчунин ана ин намудо дизайнерскиёш ами туркиёра қариб ҳамаш 370-380 сомонай. фақат як ду намудош қиматтаракай ҳамуно фарқ мекунанд. дигарош ами дизайнош қариб ами нархан. дождикош агар гиред дождикош 270 сомонан. ина марҳамат 370 иёам новинковиян. ана ин намуд омада беҳад маъқулай барое ки качестваш фарқкунандаи хушрӯай. 380 сомон сангои дизайнериш. гулоша бинед ино паплинои 3D-ян. гулош раям хе зинда метова. и тараф ина ино 370 сомонаи паплино ҳам санги дождик дора ҳам вай дора. дизайнерски сангча дора. на аҳамиятиет нархошон 370 сомонӣ. дӯстони азиз агар барои шумо дар кор бошад метавонед нависед. мо доставка мекунем тариқи почта. ана ин нусхаи атласӣ ҳаст. 4 ранг дора. беҳад рангои хушрӯви аҷоиб. рангои новинка. гулшам гули новинкая. метавонед аз ино интихоб кунед. ира нархаш намедонам 400 сум боша 390 сум боша ами қадарай сомон 400 ё 390 сомонай нархи як либосаш. 390 бине. ана инош ҳастай. инош 270 сомонай як либосвориш. иям нусхаи атласияй. ҳеч нусхаи адрасайда. ман ира кирташа дидам беҳад хушрӯ омадай. дар як духтарак дидам. баъд ана атлас нусхое ки сангои вай доранд 370 сум. сангои дизайнерски. баъд ҳаминора сангои дождикшон марҳамат дождикошон ранги 3D задагиай. нигоҳ кунед наздикай 270 сомон сангои дождикшон 3D-шон. иноям бошад 370-380 сумай нархошон. инам хушрӯай. аз инам бисёр харидагӣ ҳастанд ҳами клиентҳо. медонам ки нағз мерава. анами сиёш дӯстони азиз нархша намедонам. шояд 370 боша, шояд ки 410 боша. барое ки ҳангоми ма ба навор гирифтам ҳамҷа овоз камакак вай омадагиай паст омадагиай нархи аниқша нафаҳмидам. агарам розичкои сиёҳаш шумо харидор бошед ман як бори дигар рафта бо нархоша аниқ мекунам барои шумо. барои он нафароне ки мисол менависед дар WhatsApp. боқӣ сарбаланду хонаобод бошед.